салом алейкум бародар, ҳуҷҷатот буд чи дае мехоҳӣ ки граница бизгарӣ? Пас компанияи мо барои шумо хати сарҳад Москва ва Қазоқистон номерои чӣ хеле ки шумо дидесте номерои якай Муҳаммадалиай занг биза суҳбат бика айнои мо чақчақки ягон сон арзонаш мекунад бошед. Audio Jungle. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. имрӯзҳо дар YouTube ва дигар сомонаҳои интернетӣ як мавзӯъ паҳн шуда истодааст. треки нави Шон МС бо номи Кароли рэп Абдурозиқай. Чӣ хеле медонем ин трекам як хайпай. Хай как всегда просмотр дар кор ва дар ин мавзӯъ мо ҳам гап мезанем. Дар комментария хиди ҳамин трек бисёр комментҳоеро хонда мешавад ки мухлисои Шон МС да адреси Барон гуфтагиянд. Яъне ин трек дист да Баронай. Савол барои чӣ Шон МС дар Барон дист зад? Мегзарем дар ғайбати ин мавзӯъ. Сар мекунем а якум гапи Шон МС. Фикр мекунем салом нагуфта и гап хидиш рафта расидагия, чунки айдоумаш инаи гап буд. Бисёран рэперое ки якчанд сол шид читкаву стил, техника ва текст мегуфтанд. Лек Абдурозиқ ба як треки қати Барон хондаш ба гуфти Шон МС Кароли рэп шид. дар ҳақиқат трекере ки Барон ва Абдурозиқ пешниҳоди мухлисон карданд беҳтарин буд ва дар як муддати кӯтоҳ миллион просмотр гирифт ва айни ҳол 2 миллиону 300 ҳазор просмотр дорад ки ин хел шумора барои аудиторияи тоҷикира бениҳоят результати калонай. Дар соли 2019 рости гап рэп камтар зиқ буд ва батло трекҳои бисёр буданд ки ба мухлисон ваъда карда мешиданд ва ҳамин хел тишина мешиданд. ин кор оҳиста оҳиста рэпа ба мардум неинтересни кардан гирифт. Лек дар охири сол яке якбора шапошап дар рэпи тоҷик босар шид. ин кор кам ба назар гирифта мешавад ки Шон МС ба ягон рэпер дис бизана ё дар ягон трекош намёк тия, чунки ҳамаи мо медонем ки просмотрҳо ва мухлисои Шон МС аз дигар рэперон фарқ мекунад. Лек Шон МС да Барон дис зад. Сабаб дар чӣ боша? Просмотрҳои Барон ё Абдурозиқ? Абдурозиқ ки боша причём ту дис дар Барон? Карочи гаранг шидам. Я назар мекунем ба комменти ҳамин одаме ки дар комментарияи Шон МС дар инстаграмаш навистагиай. Вақте просмотрҳо кам меша, номи Абдурозиқ менависӣ. ин мардакам комменти соз монда ки да ҳеҷ кане ин мина да ҳамин одам Шон МС ответ додай. ма да просмотрҳои хидам баса ёшно. ма да хайп дар кор мешид кайҳо шанси хайп буд. Кай шанси хайп буд? Интересно. Хуласи гап и кора кофтан гири буш бромадан мегира. Ба ҳар ҳол раҳмат ба ҳамин ду мардаке ки тонистанд рэпи тоҷика боз ба мухлисо интерес мекунанд. об танҳо ҷӯш бидан наметона, оби хинукам дар кор. ҳар кас ба фикр ба андешаи худаш прафай ва хуб меша ки шумо фикротона беҳаққора дар комментария нависен. раҳмат ба ҳамаи шумо. лайк монда ба канали мо обуна шавед то барномаи оянда. салом алейкум бародаро, бо ма медонам нороҳатон кардам, не ки ҳеҷ боке надора. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медонем регистратсия мекунем. бонус то 1400 рубл. и барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. зинда бошед. Audio Jungle.